онҳое ки ният доранд пас аз таҳсил баргашта ба ватан хизмат кунанд. дар дигар солҳо агар студент гузарад ба Корея, хурсандӣ мекунад ва ки план мекашад ки рафта дар он ҷо чӣ ҷоро мебинад, чӣ кор мекунад. Ин ҷо омада 1 сол аввал забономӯзӣ аст. пули свети якмоҳаи мо ин моҳ 249 сомонӣ шуд. $890-900 мешуд, ҳозир бошад $800. барномае ки шумо рафтед он ҷо ба шумо чӣ имкониятҳо дод? $120 як моҳ шудаги пашмои танам хеста. боварӣ ҳаст ки ҷои холие ки дар мо ҳаст ҳозир ҳамин бозор, шумо ва ҳамсафони шумо меянд ҳамин бозорро пур мекунанд. Ҳалол гуфта як гӯшти хубро намехӯранд, вале ман ҳалол гуфта ягон гӯштро намехӯрам. Оли пешравиам нест. Як семестр дар як идея кор кардем. салом аз тоҷикистон. Салом аз Кореяи Ҷанубӣ. акай ҳайдар, мо дар барномаи бол бо нафароне суҳбат мекунем ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд ва албатта онҳое ки ният доранд пас аз таҳсил баргашта ба ватан хизмат кунанд. шумо яке аз амонҳо ҳастед. тавре медонем пас аз хатми зинаи бакалавриат шумо ба Кореяи Ҷанубӣ рафтед ва ҳоло дар семестри охирини зинаи магистратура таҳсил доред. биёед донишгоҳи технологии Тоҷикистонро ки шумо таҳсил кардед он ҳамон кордор намешавем. шумо бигӯед ки чӣ хел шуд, бо кадом сабаб, кадом мақсад пас аз хатми зинаи бакалавриат тасмим гирифтед ки бояд шумо ҳатман магистратураро дар Кореяи Ҷанубӣ таҳсил кунед? чӣ хел шуд ҳамин? Ман аз дуюм курсӣ ба донишгоҳам як профессори аз Корея омад ва ба он шиносувохӯрӣ кардем. Мо дар Тоҷикистон ба проекти худамонро доштем, ба мактабҳои миёна рафта дарс медодем программистиро. Ва ҳамин хел бо ҳамон профессор кору бор карда ман дар бораи ин программа маълумот гирифтам. Ва дар аввал ман планам он буд ки ба Камбоҷа меравам пеш аз баъди хатм кардан дар он ҷо. Вале аз сабабе ки барои Камбоҷа рафтан диплом пешакӣ дар кор буд, лозим буд, ман бояд моҳи март мерафтам да. Барор нагирист ва барои ҳамин ба Корея супоридам ва вақт омад кард гузаштам. агар Ҳамиша Камбоҷа мешид, Корея намешуд, ҳамин хел? Не, агар Камбоҷа яксола буд барои программист ва Android разработчик ҳамчун ёд гирифтан дар он ҷо хонданӣ мерафтам ва баъди он ба Корея бад мешуд. ихтисоси донишгоҳи технологиятон чӣ буд ва ҳоло дар кадом ихтисос таҳсил доред? ихтисоси донишгоҳи дар Тоҷикистон буда инженер-программист буд ва ин ҷо ҳамчун ихтисосам искусствени интеллект, data scientist мебошад. беҳтарин. то ҷое ки мо маълумот ёфтем, шумо соли 2020 рафтед. ҳамон соле ки пандемияи коронавирус дар авҷ буд. чӣ хел шуд ҳамин рафтани шумо? ягон мушкилиёт чӣ хел буданд? Хеле мушкилиёт буд. Дар дигар солҳо агар студент гузарад ба Корея, хурсандӣ мекунад ва ки план мекашад ки рафта дар он ҷо чӣ ҷоро мебинад, чӣ кор мекунад. Мо ғаммон як чӣ буд ки чӣ хел мо меравем ҳамон ҷо. проблема ҳамин буд ва аз сабабе ки дар Корея дӯстон доштем, онҳо бо вай посолствои Тоҷикистон дар Корея суханронӣ карданд ва посольствои Корея ёрдам дод он ки як чартерный рейс барпо кунад, на танҳо барои моҳон студентҳое ки ба Корея мераванд ва инчунин барои тоҷиконе ки аз Корея ба Тоҷикистон меоянд. ҳамин хел тайёр карданд ва мо вақт омад кард бо мувофиқи вақт омадем. Дар ин ҷо программаи ман GKS, ин ҷо омада 1 сол аввал забономӯзӣ аст. 1 сол забон мехонед, баъди забонро агар уровни минимум 3-ро гирифтед, баъд метавонед ба донишгоҳ омад. Агар нагиред, меғалтед, гаштаракахона меравед. соли аввал дарсҳо онлайн буданд. Zoom, ба воситаи Zoom дар общежития дар комнатамон меистодем ва дарсҳо якум семестр, дуюм семестр ҳамин буд, сеюм семестр офлайн шуд ва аз сабабе ки баъди он боз авҷ ёфт корона, бо чорум семестр онлайн шуд. барномае ки шумо рафтед он ҷо ба шумо чӣ имкониятҳо дод? Имконияти
ба дигар давлат омадам сабаби вай калонтарин ва он ки ҳамоҳона стипендия ҳамчун медиҳад 1 миллион вон. Ин ба соли 2020 ин ба доллар где-то 890-900 доллар мешуд. ҳозир бошад 800 доллар, ҳамин хел мешавад. ва берун аз ин боз дар хондани забономӯзӣ 1 сол ва магистратураро ҳамаро аплачиват мепӯшонад. масъалаи хобгоҳ чӣ? Хобгоҳ ҳамун суме ки стипендияе ки мегирем мо метавонем ё як хонага гирем ё ки ба хобгоҳ равем. Бепул нест хобгоҳ. хобгоҳ моҳонааш Аз ҳамон стипендияи мегирифтагӣ мо аплачиват мекунем. хобгоҳ моҳонааш чанд доллар? Ман ҳозир дар хобгоҳ наmeистам. Ман Аҳ. якхонага якум сол дар Сеул будам. Дар он ҷо хобгоҳ где-то 290,000 $250 да, $250 $60 буд як моҳаш. Вале Яъне комфортни ҳама чӣ, кухня ҳама чӣ дошт. иҷораи ҳозиратон чанд доллар аст? Иҷораи ҳозира дар як моҳ $300 месупорам ва беғайр аз суми свету газ отдельно буд. пули свети якмоҳаи мо ин моҳ 249 сомонӣ шуд. аз шумо дар он ҷо чанд сомон мешавад? Чанд доллар мешавад тахминан? Тобист якум моҳ, дуюм моҳ тирамоҳ ҳоли гарм буд ҳаво. О қадар ҳамин як моҳ ба газ $8 ҳамин хел кор карда буд. Свет бошад $20 ҳамин хел. Ана шоте ки охирон омада буд, постоянно гирон буда, теплый пол ай ба газ аст. Мекушоям мебинам $120 як моҳ шудаги. Пашмои танам хеста. масъалаи хурду хӯрокатон чӣ хел аст? Яъне дар Кореяи Ҷанубӣ шумо чӣ мехӯред? Ман основной худам тайёр карда мехӯрам. Аз сабабе ки инҷо ҳалол мехӯрем. Бисёри тоҷиконе ки мебинам ҳалол гуфта як гӯшти хубро намехӯранд, вале ман ҳалол гуфта ягон гӯштро намехӯрам. Гӯшти ҳалолро харида мешавад ва онҳоро харида тайёр карда худам мехӯрам. Берун ба морепродуктие ки авқатҳое ки ба морепродукти мешавад, ҳангоми бо дӯстон рафта якҷоя мешинем мехӯрем. агар худатон тайёр кунед, чӣ мепазед? Пухтан ба вақтҳои ҳозир чизи тезпаз основной чикен мурғ мариновад карда ягон штоби баъд биринҷа ҷӯшонда ё гречкаро ҷӯшонда ё чечевица ҷӯшонда қатъи мурғ якҷоя ёки шӯрбо як ош мекунам ширбиринҷ. дӯстон аз ҳисоби тоҷикон ҳастанд? ҳамватанони худамон бисёранд дар Корея? Бале, бисёр ҳастанд, вале бисёрашон дар Сеул. Шахсоне ки ман ҳамроҳашон мегардам, мешинам, дар Сеул мебошанд ҳамашон қариб. Як ман дар инҷо дар Дегу танҳо ва дигар шиносҳои тоҷик ҳам аст дар Дегу, калон акоҳо мехонанд ва онҳоянд. биед дар бораи таҳсил акнун гап мезанем. Шумо 1 сол забон омӯхтед? Бале. То кадом андоза забонро яъне хуб омӯхтеда, ёд гирифтед? Забонро то он уровни С-ро гирифтам. Уровни С ин суҳбатҳои дар берун суҳбат, ягон чиз заказ кардан, ягон суханронӣ кардан, уличный разговор метавонам гап задан. Вале соҳаи ина специфика, как бы соҳаи ина омӯзиши соҳаи ман бошад ёки соҳаи медицина бошад, ин хеле чизҳо камтар душвортар аст. Соз намефаҳмам. Барои ҳамин дар донишгоҳ ман англисӣ мехонам. дар таҳсил чӣ мушкилиҳо шумо доред? яъне мушкили фаҳмиши дарсҳо, муносибат бо ҳамкурсон, устодон, умуман чи аст проблема? Мушкили аз ҳама зиёд вақте ки аввал сар кардам магистратураро, ин он буд ки хониши давлати мою хониши давлати инҷо как бы
хело дигаргун аст. Хело як гала чизро намедонистам. Хело стресс бисёр, вале ҳозир шукранаи худо хело хубтар аст. масъалаи ихтисос чӣ хел аст? Яъне ҳамун ихтисосе ки шумо қабул кардед, ба фикри ман ҳозир дар Тоҷикистон аллакай шинохта шуда истодааст, аллакай мардум таваҷҷӯҳ доранд. Чӣ хел аст омӯзиш ва Бале. умуман дар ин самт чӣ кор карда истодед шумо? Гуфтаниам ки тараққӣ ёфта истодааст, вале дар донишгоҳҳоямон ба фикрам не. Не, дар донишгоҳиам омӯзгороне надонем ки ин соҳаро вай кунанд. Ин якумин чиз. Ва он чизе ки ман хонда истодаам ҳозир, каме магистратура аз бакалавриат каме фарқ мекунад. Инҷо фақат научни работа мехонӣ ва барои он ки мо ин корро ягон бор накардагӣ ва каме идеяи худро тасдиқ кардан ва кодировать кардан каме мушкил мебошад. мақсадам ин ки шумо касберо интихоб кардед ки ҳозир дар Тоҷикистон нав шинохта шудааст, нав муаррифӣ мешавад. Яъне боварӣ ҳаст ки ҷои холие ки дар мо ҳаст ҳозир ҳамин бозор, шумо ва ҳамсафони шумо меянд ҳамин бозорро пур мекунанд. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Плано ба аст, барои он ки ба фикри ман аз якумин соҳае ки метавонад аз ҷиҳати экономӣ давлати мо рушд ёбад, ин соҳаи барномасозӣ ва программистӣ мебошад. Барои он ки дигар соҳаҳо каме душвор аст ва ин турист, барои мо ин туристӣ аст ва программированӣ аз назари ман. Барномасозӣ ва кор дар соҳаи зеҳни сунъӣ ин сохтан аст. Бояд як чиз шумо бисозед ва аз рӯи он амал кунанд мардум. Яъне ҳамун маҳсули фикрии шумо боиси осон шудани кори мардум гардад. Яъне як барномасоз намедонам як барномаро барои телефони ман месозад, ман ҳамонро ба воситаи ҳамон корамро хеле осон мекунам. Масъалаи зеҳни сунъӣ чӣ хел аст? Ягон кор кардед, кори амалӣ дар ҳамин соҳа? Ҳозир коре ки ман карда истодаам, ин классификация, cancer classification называется. Ба забони тоҷикӣ каме душвор аст. Как бы классификацияи рак анхе модель сохта истодаем ки аз моделҳои пештара каме хубтар шиносад. Ман соҳаи кориам асосан соҳаи медицина аст. ҳозир кор карда истодаам. Image recognition мебошад. Яъне ин барои зиёдтар шинохтани бемории саратон? Бале. Якҷоя ягон гурӯҳ қати кор мекунед ё ки танҳо? Танҳо. Дигар одамҳо кӯмак медиҳанд, идея медиҳанд ки чӣ кор бояд кунам, вале 90% кор аз худам танҳо мекунам. Баъд инҷо мушкилият дар он ки дар лапка ҳозир ман истодаам, ҳама корейцо, як ман иностранец мебошам, каме душвор аст. Кору борам фақат хонданам бо интернет, бо вай намехе. Номаш мондед? Нома не, оли ном нест. Оли пешравиам нест. Як семестр дар як идея кор кардем. Инҷа безебияш ҳамин ки вақте кор мекунӣ намедонӣ ки ҳамин идея хуб аст ё ки бад аст. Мекунӣ, бад мебинӣ. Як семестр кор кардем ки идея на он қадар теория ба хуб, вале дар практика на он қадар как бы результати хубро нагирифтем. Агарам ҳозир бо дигар фикрҳоро илова карда бо тарақ ивазаш кунем. Дар сохтани ҳамин идея маблағ меравад? Маблағ аз тарафи ман дар назар доред ё ки? Бале, аз тарафи шумо. Не, аз тарафи ман не. Инҷа лаборатория, ҳама чиз, компютер, ҳама чизош ҳаста, процессорҳои бақувват. Аз ман танҳо хондан ва кор кардан. Тахминан дар як рӯз чанд соат кор мекунед? Рӯзи корӣ как бы аз соатҳои 9 то соатҳои 6 мебошад. Вале аз лабкаи мо каме кай ки хоҳӣ мебиёӣ, кай ки хоҳӣ меравӣ, фақат корро бояд буд кунед. Ва тақрибан аз 9 то 6 ман ина рӯзон ҳозири графикам рӯзона хоб аст, бегоҳ омадам, шаби дароз бедор кор мекунам. Ин муҳлат дорад ки бояд шумо то кадом моҳ аст, кадом вақт тамом кунед? Бале, муҳлаташ он ки стипендияи ман ҳамин семестр охирон
семестр мебошад ки ман стипендия мегирам ҳамчун. Агар успети буд карданро накунам, короям барор нагирад, ман метавонам extension кунам, как бы давом теҳам як семестри дигар, вале аз шати худам уже мешавад. тамом карде чӣ кор мекунед? Яъне ин ҳозир нимсолаи охир. Тамом кардам. Худо хоҳад, агар дар вақташ научни работаро нависам, дипломни работаро нависам, ҳамин семестр тамом карда ҷои кор меявам дар ҳамин ҷо, 1-2-3 сол дида ки дар ин ҷо кор чӣ хел аст, соҳаи корида чӣ хел аст. Баъд насиб бошад, баъди 1-2-3 соли таҷриба гирифтан ба Тоҷикистон рафтан фикрҳои худамро дорам.